оё гоҳе эҳсос кардаед, ки касе шуморо дунбол мекунад? имрӯзҳо камераҳои назоратии амниятӣ амалан ҳамаи нуқтаҳои рӯи заминро таҳти назорат қарор додаанд. Аз ҳамин сабаб бояд одамон ҳама хеле мавозиби худ бошанд, зеро ки ҳар коре ки онҳо мекунанд шикори камераҳои назоратӣ мешаванд ва мумкин аст ки яке аз ин наворҳо дар интернет нашр шавад ва мавриди масхараи миллионҳо нафар гардад. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба як барномаи ҷаззоби дигар аз канали Necatop. Имрӯз дар ин барнома ба мисли ҳамешагӣ ман ба шумо одамҳоеро нишон медиҳам, ки фикр намекарданд, ки сабти камераҳои назоратӣ мешаванд, яъне чӣ хеле ки мегӯянд скритая камера. Аз гунаҳгороне ки мехостанд аз чанги полис гурезанд, то барномаи аҷибе ки дар Бразилия нашр мешавад ва билохира духтаре ки дар дохили лифт обозӣ мекунад. Аз ҳамин сабаб ҳатман то охири видео моро ҳамроҳӣ кунед, дар комментария фикру ақидаҳои хишро бинависед, дар канали мо обуна шавед, як лайки дигар ва мон навори ҷолибамонро оғоз мекунем. Рафтем. тамошобинони гиромӣ, агар шумо варзиша сарфаҳм равед, агар шумо мухлиси футбол ё ки ҷанг ё ки ягон намуди дигар намуди варзишҳоро бошед, шумо на танҳо аз тамошои онҳо ҳаловат мебаред, балки боз шумо дар ҷангҳои онҳо метавонед, дар муҳорибаҳои онҳо метавонед пул кор кунед. Барои ин кора кардан шумо бояд дар ширкати 1x даромада ба ссилкаи дар зери ҳамин видео буда закрепит кардаги даромада регистратсия кунед. Дар вақти регистратсия пурра гузаред ва инчунин промокоди некара истифода баред ва барои ин кор шумода 5000 рубл барои депозити аввал бонус дода мешавад бе пул, яъне шумо медорен истифода мебарен. маълумоти бештар дар комментария закрепит карда шудаги. Дар аввалин барнома мо ба шумо нишон медиҳем, ки ин духтар ба суръат ба дунболи кораш мерафт ва даре ки дар пешаш истода буд онро надида бо он бархурди сахт кард. Дарҳои шаффофи шишагии имрӯза бисёриҳоро бо чунин мушкилӣ рӯбарӯ кардааст. Бисёриҳо ҳастанд, ки аз дидани ин гуна дарҳо мутаваҷҷеҳ нашуда бо онҳо бархурд мекунанд. Агар шумо бо ин гуна ҳодиса рӯбарӯ шуда бошед, комментария дар хизмати шумост ва мо наворро идома медиҳем. чӣ гунае ки ба шумо ваъда дода будем, дар ин видео шумо муҷримон, яъне гунаҳгоронеро мебинед, ки аз полисҳо гурехта истодаанд. Ин гунаҳгорон талош мекунанд, ки то худро аз ин парраи забор ба он тараф бигузаронанд, вале ягон тай онҳо намедонистанд, ки яке аз ин полисҳо бо қувваи фавқулодае бархурдор аст ва ҳамин тавр ба мисли суперменҳо зада деворро мегузарад. ин дигар чӣ гуна мумкин аст, ки як одами оддӣ битавонад ин гуна заборро шикаста бигузарад? Шумо агар донед, дар комментария нависед ва мо роликро идома медиҳем. дар навори навбатӣ шумо мебинед, ки як марде бо як иштибоҳи кӯчак рӯзашро сиёҳ кард. оғоз кардани як рӯзи баъд дақиқан ана ҳамин гуна аст. боварӣ дорам, ки тамоми рӯз дигар ягон кораш барор намегирад, чунки аз саҳар аллакай асабӣ шуд. аммо ин мард ҳаргиз намедонист, ки ӯ сабти камераҳои назоратии ин мағоза мешавад, гӯё ки аз асри сангин омада бошад. ин марди аҷиб буталҳои шаробро гирифта, ҳамаи онҳоро кушода, каме каме аз ҳар яки онҳо нӯшида боз дар замин мегузорад. ман фикр мекунам, ки ин мард дар охир ҷаримаи сангине пардохта бошад, барое ки ҳеҷ маълум нест, ки кадоме аз онҳо чӣ қадар арзиш дорад. ва бовар кунед, ҳаста шаробе, ки як бутали онҳо $1200 арзиш дорад. дар навори навбатӣ мо як мардеро мебинем, ки бо кӯшиши ва заҳмати зиёд кӯшиш дорад, ки ин дари шишагиро шиканад ва дохили ин бино шавад. дар аввал ба ӯ муяссар намешавад ва дида мешавад, ки аз ин кораш ӯ дастбардор нест ва дар охир ба ӯ муяссар мегардад, ки худро дохили ин бино кунад ва дар охир маълум мешавад, ки ин дар кушода будааст. ҳолати хандадорест албатта. пас аз вуруди вай дар худ аз худ кушода мешавад. аз ин фаҳмида мешавад, ки баъзеҳо аз калаашон не, балки аз қувваи физикаашон бисёртар истифода мебаранд ва шахсе, ки аз қувваи физикӣ бисёр истифода мебарад, калаи худро кор намефармонад, бо чунин ҳолатҳо бисёртар рӯбарӯ мешавад. хуб, агар ба фикри ман розӣ бошед, дар комментария бинависед ва дар ин навор лайк гузоред ва мо наворро идома медиҳем. дар навори навбатӣ ошпазон ҳастанд, ки ҳатман питса омода карда истода буданд, вале мутаассифона ин иттифоқ барояшон уфтод. албатта онҳо намехостанд, ки бо ин ҳодиса рӯбарӯ шаванд. кори ошпаз бениҳоят диққати зиёдро талаб мекунад. вақте ки саросама шавӣ, ба чунин кор, ба чунин ҳодиса рӯбарӯ мешавӣ. чӣ гуна ки медонед, ҳангоме ки мо роҳ мегардем, бояд дар роҳ ҳамеша пешамонро нигоҳ кунем ва ин ду нафар ба фикрам пеши роҳашонро нигоҳ намекарданд. бо ҳамин сабаб бо якдигар сахт бархурд карданд ва шояд ин амри тақдир бошад, ки ба ҳамин баҳона онҳо дӯст шуданд. ин видеои шигифтангез ва зеборо низ тамошо кунед ва дар ҳайрат боз намонед, чунки аксуламали ин марди ҷавон воқеан ҳам фавқулода аст. аммо дар навори навбатӣ мебинем, ки як марде бо суръати зиёд вориди ресторан мешавад ва ҳамаро талхакаф мекунад, аз сабабе ки ӯ дари шишагиро мушоҳида накарда бо ӯ бархурд карда дар ҷояш мешиканад ва садои баланди резапора шудани шишаҳо мардуми он ҷо метарсанд. дар ҳақиқат ҳам ин наворро мушкил аст аниқ кардан, ки ин ҳолат фавқулода ба ҳисоб меравад ё ки ҳолати хандадор. шумо аз ин ҳолат ягон чӣ хандаатон омад ё ин ки баръакс шоки шудем? дар комментария нависед ва мо роликро идома медиҳем.
аллакай як моҳ аст ки ширкати азия маркет дар хизмати мардум аст ва танҳо дороҳои гиёҳӣ босифатро пешкаши ҳамагон мекунад. Дороҳо барои давои ҳамаи дардҳо, ришу мӯй сарбарорӣ, фарбеҳшавӣ, қавӣ кардани мардонагӣ ва як қатор бемориҳои дигар. маҳз ба хотири якмоҳагӣ ширкат то 26 октябр тахфифи 10% амал мекунад. бинобар ин имкониятро аз даст надиҳед. барои дастрас кардани дороҳо метавонед ба ин рақамҳо занг занед ё тариқи месенҷерҳо муроҷиат кунед. дастрас кардан ройгон аст ва ҳамчунин тахфифи иловагӣ барои муроҷиат кардан аз номи канали мо. ҷаҳоне ки мо дар он зиндагӣ мекунем шигифтангез аст ва намедонем ки каме баъд бо мо чӣ мешавад. дар ин ҷо хуб дида мешавад ки духтароне мехостанд ба берун бираванд, вале мутаассифона ба якборагӣ ин иттифоқ барояшон меуфтад. ин ҳодиса духтаронро маҷбур кард ки нақшаҳои имрӯзаашонро ба тағйир гузоранд. бале зиндагӣ ҳаёт дар ин дунё ҳамин гуна қобили ғайри пешбинӣ аст ва ҳеҷ касе аз мо намедонем ки каме баъд бо мо чӣ мешавад. дар ин навор хуб дида мешавад ки як марде бо нияти бад ва шум дар сараш мехост як амали бениҳоят чиркинро анҷом диҳад, аммо баръакс бало ба паси худаш мегардад. пас аз ин мард асабӣ шуда дуюмбора мехоҳад ки ин корро анҷом диҳад ва бори дуввум ҳам фавран мавриди танбеҳ мешавад ва ин оинаи мошин ҳеҷ шикастанӣ нест. хуб мегузарем ба навори навбати. бисёре аз мо мардон медонем ки ба мардон бештар занони қадбаланд маҳқул аст. пойҳои баланди занон на танҳо ки зебо ба назар мерасанд, балки дар зиндагӣ бениҳоят ёрдами калон мерасонанд. дар ин ҷо мисоли оддӣ барои исботи ин суханҳо. модареро мебинед ки кӯдакаш дар дасташ ҳатто ба дасташ ниёз надорад ки багожи мошинро маҳкам кунад ва ин тури бо пояш маҳкам мекунад, озодона албатта. шумо мехостед ки ин гуна ҳамсар дошта бошед? дар комментария фикрҳои шахсии худатонро нависед. барои мо хеле ҷолиб аст ва мо роликро идома медиҳем. ҳоло бошад ба як маслиҳати кӯчак таваҷҷӯҳ кунед. вақте ки шумо ящики мусорро дар ҳаракат медоред, беҳтар аст аз он тарафе ки дари мусор ҳуй мешавад дар он ҷо наистед. метавонад ҳар ҳолате шамоли сахт бивазад ва шуморо дар ин гуна ҳолати ногувор қарор диҳад. дар навори навбатӣ дида мешавад ки як дузде вориди фурӯшгоҳ мешавад ва мехоҳад ки пулҳои дар касабударо бардораду биравад ва барои ин кор ҳатто вай тӯфангчае дар даст дорад. аммо аз чӣ бошад ки зани фурӯшанда аз ӯ наметарсаду ва баръакс ба ӯ аксулъамали бениҳоят тезе анҷом медиҳад ва дар поёни кор ин дуз аз ин зан фарор мекунад. воқеан ҳам ин зан кореро анҷом дод ки бисёри мардҳо дар баробари ин оҷизанд. баъзе аз паррандагон бениҳоят зиш рафторанд ва касе ки аз онҳо хушаш наёмад, онҳоро мавриди ҳамла қарор медиҳанд. мисоли оддӣ дар ин ҷо мо дида метавонем ки як паррандаи ин кӯдакро чандин маротиба мавриди ҳамла қарор медиҳад. аз чӣ сабаб бошад танҳо худаш медонад ин парранда халос ва вайро дар як чанд муддати тӯлонӣ таъқиб мекунад. инак як машварати кӯчаки дигар, ҳатман таваҷҷӯҳ кунед ки ҳеҷ гоҳе дар бари ҳамин қуттиҳои партов нашинед ки ин гуна ҳодисаҳо метавонанд бо шумо ҳам рух бидиҳад. мутаассифона ин ҳодисаи нохуш бо ин пиразан рух дод. дар ин видео дида мешавад ки ин зани бечора ҳатто тасаввур намекард ки ин гуна ҳодиса метавонад бо ӯ рух бидиҳад. мошини партов ҷамъкунанд аз сабаби оне ки таваҷҷӯҳи хоса зоҳир накард, ба ҷои оне ки қуттии партовро дорад, мизи одамнишинро дошта, ин занро ба ин ҳол овард. акнун назар кунед ба як навори хандадоре ки тасаввур кунед ки шумо вориди лифт мешавед ва як марди пурқувват ва дар маскаи ҳар гуна суперменҳо шуморо интизор мешавад ва ҳангоме ки дари лифт маҳкам мешавад, шуморо мавриди ҳамла қарор медиҳад. худро чӣ гуна ҳис мекунед дар ин гуна ҳолатҳо? фақат росташро гӯед. аммо хушбахтона дар ин ҷо ин мард ба одамҳо шӯхӣ мекард, албатта ки ин як намуди пранк буд ва ин дурбини махфие ки ба навор гирифта истодааст худи ҳамин мард гузоштааст. ҳатман медонед ки шуғли дар ҳавопаймо кор кардан ба ҳайси стюардес ё стюардеса бениҳоят мушкил аст ва барои ин кор одамон на танҳо бояд дониши хуб дошта бошанд, балки чандин забон ва қувваи физикии ҷолиб ҳам дошта бошанд. дар ин ҷо хуб дида мешавад ки ин духтар ҳам бениҳоят қувваи физикии хуб дошта, гимнастикаи хуб ҳам ба ҳисоб мерафтааст. баъзе аз блогерон ҳангоме ки пахши мустақимро анҷом медиҳанд, аз хотирашон мебарояд ки ҳамон прямои эфирро маҳкам кунанд. айнан ҳамин интифоқ бо ин духтари зебо рух медиҳад. дар видеои навбатӣ хуб мебинем ин занро ки дар як шоуи телевизионие ки дар Бразилия ба тамошо гузошта шудааст. мумкин аст ки барои хелеҳо боварнокарданӣ бошад. ин занеро ки мебинед иштирокчии ин барнома аз баъзу хоста мешавад ки шалвар яъне ҳамун юбкаи худро ба дар карда ба саҳна барояд ва худашро ба диди тамошочиён қарор диҳад. духтар ҳам бошад ин дархостро қабул карда худашро нишон медиҳад.